агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 23 май соли 2022 хабар дод ки парвандаи ҷиноятии маҳмадӣ мирзоев мудири мактаби ронандагии меҳроб 2016-ро баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ва тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супоридааст. маҳмадӣ мирзоев бар асоси қисми якуми моддаи 295 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба сӯистифода аз ваколат аз ҷониби кормандони муассисаҳои тиҷоратӣ айбдор мешавад. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт, мирзоев Маҳмадӣ Баротович дар вазифаи директори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди меҳроб 2016 ҳамчун мактаби ронанда-тайёркунӣ кор карда бо истифода аз ваколати идоравӣ бо мақсади ба даст овардани фоида ба боварии шаҳрвандон даромада аз онҳо дар ду ҳолат маблағи 10 000 сомониро барои гувоҳномаи хидмати курси таълимии ронандагӣ дараҷаи Б талаб карда гирифта ба эҳтиёҷоташ сарф намудааст ва ба манфиати шаҳрвандон ягон амалро иҷро накарда ба онҳо зарари ҷиддӣ расонидааст. бар асоси қисми якуми моддаи 295 ба Маҳмадӣ Мирзоев барои сӯистифода аз ваколатҳо ё дигар ваколатҳои идоравӣ бар хилофи манфиатҳои ин ташкилотҳо ва бо мақсади ба даст овардани фоида ва расонидани зарар ба шахсони дигар, агар ин кирдор ба ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии шаҳрвандон, корхона, ҷамъият ё давлат зарари ҷиддӣ расонида бошад, ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат таҳдид мекунад. вале таҷрибаи мақомоти ҳифзу ҳуқуқи тоҷикистон нишон медиҳад ки дар аксари мавридҳо чунин парвандаҳо бо ягон ҷаримаи шахси гунаҳгор ба анҷом мерасад. агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистонро ки соли 2007 маҳз бо мақсади решакан кардани коррупсия дар ин кишвари фасодзада ташкил шудааст, бисёре вақт барои он танқид мекунанд ки беш аз 500 кормандаш дар фаъолияти худ ба таъқиби моҳичаҳои хурде чун ягон заминсоз ё кормандони ҷамоату комиссариятҳои ҳарбӣ маҳдуд шуда ба наҳангҳои бузурги уқёнуси фасоди тоҷикистон аслан кор намегирад. тоҷикистон ҳамчунон яке аз кишварҳои фасодзадатарини дунё боқӣ мемонад. дар гузориши ахири созмони Transparency International ки моҳи январи соли 2022 нашр шуд, тоҷикистон дар байни 180 кишвар аз лиҳози сатҳи фасод дар мақомот 150-ум ҷой гирифт.